Бо гузашти айём ва таҳкими истиқлол, рӯҳияи идонаву тантанаҳои ҷашнӣ фазои кишвари соҳибистиқболамонро фаро гирифтаву он ҳама мушкилоту муаммоҳо паси сар гардиданд ва дастовардҳои даврони истиқлолият аз он гувоҳӣ медиҳанд, ки мардуми ватандӯсту сарбаланди кишвар дар таҳкими иқтидори иқтисодии Тоҷикистон саҳми арзанда мегузоранд. Ҳамин аст, ки имрӯзҳо дар шаҳри Турсунзода корҳои ободонӣ, созандагиву бунёдкорӣ ҷараён дорад. Истиқлолият шарафу саодати ҳар як миллату давлат аст. Ба истиқболи рӯзи истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Турсунзода корҳои созандаву ободгарона идома дорад. Сокинони шаҳр бо як рӯҳияи баланди созандагиву бунёдкорӣ, бо рӯҳияи баланди ватандӯстӣ аз паҳи тозакориву ободкорӣ ҳастанд. Бо ташаббуси мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр ва дастгирии соҳибкорон, фаъолон, имрӯзҳо дар шаҳр бунёди корхонаҳои саноатӣ, сохтмони симхонаҳои иловагӣ, таъмири роҳҳои нақлиётгар, чароғонкунии кӯчаҳои шаҳр вусъати тоза гирифта, мардум ба ин ҷашни пуршукӯҳ ҳамаҷониба омодагӣ мебинанд. Сокинони шаҳри Турсунзода ба истиқболи ин ҷашни пуршукӯҳ тамоми кӯшиши хайрати худро ба он сафарбар менамоянд, ки ин ҷашн дар сатҳи баланди фарҳангиву сиёсӣ пешвоз гирифта шавад. Дар корҳои ободониву кабудизоркунии шаҳри Турсунзода ба пешвози ҷашнҳои милливу таърихӣ сокинон ва кормандони корхонаву ташкилот низ рӯзҳои истироҳат дасти ёрӣ мерасонанд, то дар шукуфоии шаҳри худ саҳмгузор бошанд. Тамоми кӯчаву хиёбонҳои ин шаҳри саноатӣ ба таври идона оро дода шуда, барои қабули меҳмонони олиқадри дохиливу хориҷӣ омода мебошад. Барои иҷрои амри президенти кишвар барои сазовор пешвоз гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Турсунзода беш аз 375 иншооти хурду бузург ба нақша гирифта шуда, то имрӯз дар рафаи иду ҷашнҳои давлатӣ беш аз 179 иншоотҳои давлатӣ мавриди истифода қарор гирифтанд. Дар боқимонда иншоотҳо корҳои сохтмонӣ бо маром идома доштанд. Дар сохтмонҳо сохтмончиҳои маҳаллӣ бо кор ҷалб карда шуда, бо маоши хуб ва хӯроки гарм таъмин мебошад. Айни ҳол барои сазовор пешвоз гирифтани ҷашни 29-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон 29 иншоот барои ба истифода супоридан омода мебошанд. Боиси сарфарозист, ки ҷашнҳои давлатиро мардуми тамаддунсозу ободгар ва заҳматпешаву бо фарҳанги шаҳри Турсунзода бо рӯҳияи бунёдкориву созандагӣ истиқбол гирифта, барои боз ҳам таҳким бахшидани пояҳои давлати ҷавонамон саҳми ватандӯстонаи худро мегузоранд.